Дамы и господа, приветствуйте из Манчхака, Таджикистан, Фаридун, Терминатор Атила! Он из Санкт-Петербурга, Россия, приветствуйте, Михаил Махнаткин! Салому алейкум дӯстони канали мо. Барои пешравии мо дар ҳамин видео лайк гузоред ва комментария нависед. мо бо шумо оғоз мекунем. имрӯз тасмим гирифтем ки хабарҳои навро аз ҷаҳони ММА пешкашатон намоем. дӯстон, чуноне ки медонед 24 декабр Фаридун Одилов бо Михаил Махнаткин барои даври ниҳоии гран-при дар мусобиқаи SA 168 муғориба хоҳанд кард ва мо каме маълумот дар бораи ҳарду варзишгар ҷамъ овардаем ки ҳоло пешкашатон менамоем. ин ҳама пойафзолҳо истеҳсоли Кавказ буда аз чарм ва замши тоза истеҳсол шудаанд. мо прямои аз сех тамоми размерҳоро духта ба тамоми шаҳрҳои Русия дастафка менамоем ва сифати бор 100% гарантия медиҳем. барои заказ кардан дар ватсапи рӯи экран буда нависед ва инчунин силкаи интернет-магазин дар зери комментария ҳаст. даромада фармоиш диҳед. Фаридун Одилов бо лақаби Терминатор, қад 180 см, вазн 83 кг, соли таваллуд 12 августи соли 1992, ҷои таваллуд Тоҷикистон, намояндаи тими Баёнов. баромад мекунад дар вазни нимвазн. дар карияи касбии худ 17 ғолибият, 2 бохт ва 2 ничия дорад. аз соли 2016 фаъолияти профессионалии худро оғоз кардааст. аввалин муҳорибаи худро 10 июни соли 2016 бо варзишгари қазоқ Жасулан Касимов дар турнири Федератсияи ММА-и Қазоқистон гузаронидааст ки дар раунди сеюм ӯро шикаст дода даст боло мешавад. 2 маротиба мағлубияташ яке бар зидди Актилек Джумабек, варзишгари қирғиз ва дигараш Шавкат Раҳмонов мебошад. ин ду варзишгар тавонистанд варзишгари тоҷикро шикаст диҳанд. аз соли 2019 ин ҷониб барои варзишгари тоҷик соли пурбарор шуд, чун то ҳоло дар ҳама муҳорибаҳояш даст боло шудааст. 2 муҳорибаи охирашро дар турнири Eagle FC гузаронидааст. соли 2021 бо Сергей Калинин ва охири ҳамин сол бо Энок Солвес Торес гузаронида даст боло шуд ва камарбанди қаҳрамонии Eagle FC-ро ба даст овард. Фаридун Одилов барои ҳифз кардани камарбанди қаҳрамонӣ бо варзишгари қазоқ Даурен Эрмеков муҳориба монданд. аммо бо сабабе ки Фаридун Одилов вазиндаркориро карда натавонист, муҳориба бекор карда шуд. камарбанди қаҳрамониро аз Фаридун гирифтанд ва шартномаро бо Фаридун қатъ карданд. яке аз организатсияҳои машҳур дар Русия, Лигаи SA бо Фаридун шартнома бастанд ки дар як муддати кӯтоҳ ба ӯ муҳориба бо Амин Нурӣ гузоштанд ки ӯро дар раунди якум шикаст дод ва ҳамин тавр варзишгари бризилиягии Наталисо Филлоро бо усули нокаути техникӣ ва Вагнер Прадоро бошад дар раунди дуюм бо тариқи усул ғалабаро ба даст овардааст ва рухат ба даври як-ду финали гран-при барои камарбанд дар вазни нимвазнӣ ва бурди $1 миллион сазовор шудан муҳориба мебарад. акнун ӯ барои рохат ба даври ниҳоии гран-при бо варзишгари рус Михаил Махнаткин муҳориба менамояд ки ҳоло маълумот дар бораи варзишгари рус пешкашатон менамоем. Михаил Махнаткин қад 187 см буда, вазнаш 101 кг аст. соли таваллуд 16 январи соли 1990, ҷои таваллуд Русия. ӯ варзишгари бисёр пуртаҷриба буда, дар карияи касбии худ 15 ғолибият, 5 бохт ва 2 ничия дорад. фаъолияти касбии худро Михаил соли 2010 оғоз кардааст ки дар беҳтарин лигаҳо ба монанди Fight Night, PFL ва бо топ ҷанговарон ҷангидааст. ӯ соли 2019 дар лигаи PFL 2 муҳориба бо Рашид Юсупов ва Максим Гришин баромад карда буд ки аз ҷониби онҳо шикаст хӯрд ва баъдан соли 2021 то ин ҷониб 4 муҳориба гузаронид ки дар ҳар ҷояшон даст боло шуд. ӯ охирон муҳорибаи худро дар лигаи SA дар мусобиқаи SA 158 моҳи январи ҳамин сол бар зидди Олег Оленичев гузаронида буд ки ӯро шикаст дода рухат ба даври як-ду финали гран-при гирифт. Махнаткин дар стойка бисёр хуб кор мекунад ва бисёр ҳаракат мекунад ки ҷанг то дар замин нашавад. мо ҷангҳои охири Махнаткин ва Фаридун Одиловро тамошо кардем ва аз рӯи тактикаи ҷангӣ бартариро ба Фаридун Одилов медиҳем. чун Фаридун ҳам дар стойка ва ҳам дар замин аз Махнаткин дида бартариҳои зиёд дорад ва шояд ки Махнаткинро нокаути техникӣ интизор бошад. шумо чӣ фикр доред? кадоме аз ин варзишгарон рохат ба даври финали гран-при ки призи он $100,000 аст мегирад?
ёдрас мешавем ки силки прямои эфири ин муҳорибаро дар телеграм канали мо ёфта метавонед ки дар зери комментария ҳаст. даромада обуна шавед ва тамошои ин муҳорибаи ҷаззобтарини соли 2023ро аз даст надиҳед. барои дастгирии Фаридун Одилов, Анис Ёқубов ва Осимхон Раҳмонов дар комментария Тоҷикистон ба пеш нависед. ин буд хабарҳои имрӯзаи мо аз ММА Дӯстон. то видеоҳои навбатӣ